ассалому алайкум қадбонувони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи таоми миллии тоҷикон гӯштбирёнро пешниҳод мекунам. гӯштбирён тарзҳои гуногуни пухтан дорад ва ман имрӯз яке аз онро пешниҳод мекунам ва ин усул аз дигар усулҳои пухтан як бартарӣ дорад. агар ҳатто гӯшти сахт ва пир бошад, аз ин усул истифода кунед. гӯшт хеле хушхӯр ва хеле мулоим мешавад, ҳамон гуна ки дар навор мебинед ва метавонед ин усулро санҷида бубинед, имтиҳон кунед ва умедворам ки писандатон меояд. ташаккури зиёд. хуб, шурӯъ мекунем. гӯштбирёнро ман имрӯз аз 2 кило гӯшт омода мекунам. ин миқдор барои 4 нафар кофӣ аст. гӯштро сараввал тоза мешӯем ва онро ба андозаи 1 луқма майда мекунем, ҳамин гуна ки дар навор мебинед, ва ҳамаи онҳоро майда реза карда ба декамон 200 мил равған, яъне баробари 1 пиёла равған меандозем. равғани растанӣ, ҳар равғане ки ба худи шумо писанд аст, ва гӯштҳоро дохили дег мекунем ва оташамон бояд миёна бошад, на баланд ва на паст. гӯштро ҳамагӣ 2-3 дақиқа таф медиҳем ва баъди он ба он намак ва 1 дона қанди сафед илова мекунем ва 1.5 литр оби сард илова мекунем ва ҳамин ки ба ҷӯш омад, сарпӯшашро пӯшонида 3 соат дар оташи паст дам мепартоем. ҳамон гуна ки сихкабоб бо пиёзи сиркадор хушмазза аст, гӯштбирёнам бо пиёзи сиркадор хушмазза аст. барои ҳамин пиёзро дар сирка тар карда мемонем. то замони омода шудани гӯштбирён ман барои якум шӯрбои булғур тайёр кардам. тарзи таҳияи шӯрбои булғур видеоаш ҳаст, метавонед бубинед. унҷа ман пурра дар бораи ин шӯрбо ҳама чизро гуфтам. ва ин шӯрбо ки хеле зуд тайёр мешавад, ман онро каме дертар мекунам то 3 соате ки гӯштбирён омода мешавад. ин шӯрбо ҳам дар охир тайёр мекунам ва зуд омода мешавад. хуб, 3 соат гузашт. гӯштбирёни мо омода шудааст ва худатон бубинед ки обаш пурра хушк шудааст ва аллакай гӯштбирён дар алған боз каме бирён шудааст ва хеле мулоим ва хушхӯр аст. умедворам писандатон омад ва барои дастгириҳоятон қаблан сипос ва то видеоҳои дигар, дастури таомҳои дигар. худованд нигаҳбони мо ва шумо. ташаккури зиёд.